Салом алейкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал. Имрӯз 11 декабри 2024 дӯсто. Имрӯза бошад рубли русӣ баробар шудааст ба 106 сомонӣ. Ҳоло бошад барои шумо аз нарху навои молбозори Нуроншоҳи минтақаи якум участка дида мекунем, ки имрӯзҳо нарху навои гову мол бибинем, ки чӣ андоза шудагӣ аст. Ва як хушхабар ҳамин аст, ки рубл каме боло рафтааст, чунки як ба як шудагӣ буд. Имрӯза бошад аллакай мебинем, ки 106 сомону 50 дирам шудааст дар перевод кардаи бонки Эсхата. Хай дӯсто, агар дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш намекунед дӯсто, комментарияи хубе мегузоред дӯсто, инчунин лайкҳоро мезанед, ки то ин ки видеои мо бинандааш зиёдтар шавад. Хай рафтем дӯсто. Ғуноҷина дӯсто қисир будааст, 18 000 кардан надостода дӯсто, 18 000 сомонӣ ба ҳамин ғуноҷини қисира надостода. Мана тақрибан як се бор мегӯд буқа доштем, буқа гирифтагӣ нестай дӯсто. Мана ҳолаташ хуб аст. Телефон чандаку? Телефон аз соҳиба бурафта, соҳиби телефон. Гови очабача ин якум зоиша, дуюм зоиша 15 500 сомонӣ карсудям надосода сомона, 15 500 сомонӣ надосода. Бачаш нара, бачаш нар калак буда сомона. Мани гови очабача 25 000 сомонӣ савдо шуда, бачаш нар мана 25 000 савдо шуда. Худтон аллакай нарху наворо фаҳмидед аз рафти ҳамин савдоҳо гӯям дӯстон. Тақрибан дуюм зоиша, сеюмша, сеюм зоиша. Чандта зоида? Сета зоида, сета зоидагӣ будааст. Ғуноҷин чанд шуд? 12 000. Ғуноҷин 12 000 сомонӣ кастам. Қисир? Қисир дӯстон. Очибачи чанд шуд? 18 000 сомонӣ. Очибачи нағалтунад аку. Бачаш мода 18 000 сомонӣ. Чандум зоишай? Телефон чанд? Телефон ё савдо шистода? Ман дӯсто буқачаи бурак 11 700 сомонӣ дӯсто савдо шудем. 11 700 сомонӣ. Тақрибан 6 градус хунукия дӯсто, дастам ях кардага. Ҳазратҷон, очибаш чанд шудааст? Нафдурума чандум зоиша? Бачаш нар ая? Нар ё мода? Бачаш нар дӯсто, сеюм зоиш. Ини хутуна ё ки савдогирае? Деҳхунӣ. Шира чӣ қадр? 8 литр. Телефон чанд? Телефон. Телефон нест. А, нест. Моли ҷои? Моли сомонӣ. Чанд мегӯӣ? 30 000? 30 000 мегӯм, бачаш не ки ҷонон будааст мана. Очибачи чанд шудаку? Бача бача 13 маш кардан якум зоиш. Якум зоиш бачаш нар? Бачаш нар. 13 ҳазор? 13 ҳазор аш кардан ба давол як гов бугуз танҳо 13 ма. Бача ҳамин бой мард миша. Январ он уже тамом. Ва шира чақадр? Харида намеша. Шир чӣ дора? Шираш 5 литр дора. Ин чӣ? Инам ҳамоқа. Телефону гӯяд ака. 727 33 10,000 кардан ин 13 ҳазор. Ин 10,000 сомонӣ кардан гови зарда шир дора? Шир ана ҳадир имра. Ана ҳадир беҳтарин да шир. Гов зарда ки бендуқ сомонӣ. Ана. Дами худаки қомат дида шаб шир. Ана ана қоматон қомат иле қом. Ана. Ростия. Бача. Зард. О бач. Баландаш чанд? 11,000 кардан гови зард. Вай сиёш чанд кардан? 21 бача дора? Мана бачаш. Буқачам гуфта мода шудааст. Буқачишам гуфтааст мода шудааст. Ам хел гафур омадааст замон. Шираш чӣ қадр сиёра? 10 литр. 10 литр шир дошт. Телефон чанд? Телефонтон. Телефон 92 944 944 93 90 93 90 метавонед дӯсто занг занед харидоро 24 соат занг занед дӯсто. Чанд шуд ҳоҷӣ? Кудумашини шумо? Ҳамун сиёҳи қомат баланд чандаш кардам? 14,200. Мани ғуножини қисир будааст 14,200 сомонӣ кардам манами сиёҳро дӯстона. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Бачаи Англия. Бачаи Англия. Ин шума қараҷон? Чандаш кардам? Ҳамту. Ин шума? Ва чӣ хел намедонед? Ҳатто ҳеҷ ки нарх накарда қисир буда дӯстон. О шума чандаш кард? 9,000. 9,000. Қисирай буғузаш? 4 моҳ буғуз. 4 моҳ буғуз буда дӯстон. 9,000 сомониш кардем. Некум ҷон чӣ савдо шуда? Ин чанд? Мани бухторусу 17,500 касан. 17,000 касан. Ин баркаш чанд кардаед? Баркаш ман 43 кардам. 43 живой вес 43 надода дӯстон. Болои битон мебастиш, он нохунаш мехӯрд. Яъне хеле мешнавад. Дидӣ чӣ зерка нохунаш? Ман кул уляк бизе. Дӯсто бухача 15,000 сомонӣ кард. 15,000 сомонӣ. Не шумо? Нархошин чанд карда бошанд намедонед? Ҳар хел 14, 14, 15. Салом алейкум. Инҷа хубе? Кадом машини шумо? Бияш. Имина. Ҳамин шумо? Чанд шуд? Ҳар душ фурӯхтода? Андар якдигар мефурӯшешум. Чанд кара андар якдигар? 21. Ман ин бухара. Чӣ бор несиб у ҳафта несиб кунӣ? Ман ин сафед ҳар душ андар якдигар 21 ҳазор кардям. Ҳамун ҳозир ранги сиёҳ ва ҳамин сафеди 21 ҳазор кардям, надосодам. Мана дӯсто 24 ҳазор? 24 ҳазор кардям, надосто сатангча. Мана. Майдача ҳам бошад, лекин таранг буда дӯсто. 24 ҳазораш кардям, надосто дӯсто. Раву 24 ҳазор сомонӣ кардам. Буқачи баландак 30 ҳазор сомонӣ кардам. 30 ҳазор мана дӯсто. 30 ҳазор сомонӣ мана дӯсто. Ин сифади чанд кардан алора? 16 ҳазор кардам. Албатта нархи гуфтодагӣ ман ҳамаш нархи ҳамин надодагӣ нархҳо. Мавсими грипп. Эҳтиёт кунед, грипп нашавед. Саломатиро аз даст надиҳед. Чанд шуд ало? Чандаш кардам? 22300 сомонӣ. 22300 надосодем. Кадома? Инор чанди карда ко? 47. Живой весаш ҳар сеши 47 сомонӣ нарх аст. Надодаасан ё метия? 47 ба негуфта. Ами сетра 1 2 3. Чанди шидан ино? Сирхо 48 ҳамаша? Ҳамин дутор 48 кардам. Инор 48 сомонӣ кардам ҳардушон. Живой вес 48. Ин чи? Ин кадомаш ин шумо? Ин шумо ки? Ин бозор дам гирифте? Аҳа, нақс. Кадом саб доштада? Ҳамун 48 ҳам? Чанди кардад инора ҳазрат? Ҳамту ине шумо ҳа? Тамошобино мегӯм ки ягон кас ягон чи кардагӣ нест. Соҳибошон нест? Шумоя соҳибаш? Соҳибошон дар куҷои тахмин кадом савдои зуру тамошо доранд, говои худшон истодааст инҷо. Кадом нарх аст ҳазрат? Ду буз. Кияшон? Чанди шидан? 1000 сомон шикана. Ду буз 1000 сомон кардам. Сол меёвем шумо. Барака ҳаё. Берко. Чанди? Манам ино. Аҳа. Муне. Муне шуд дидем шумо. Чанди кард гӯсфандора? 28 ино нарам мода. Ҳама солуқ, ҳама солуқ деё. Буғуз, а? 28 2800 сомонӣ. Телефон чанда ям ка занг зана? 605 43 33. 92 қатъя метунед дар ҳамин рақам занг занед. Инош ҳамина шумо ҳан ё фаҳмина? Шаб мекардан инора? Чанд шу карда нако? Ду ним ҳазори андар якдигар? Ҳа, ин сета. Чанд шуда аз қушқорча? Қушқорча чанд кан? 3200 сомон қушқорча мона. Бачаи Якутия, ҳа? Гулмурод акҷан? 3200 сомон. Солачи дӯсто модача буда, ҳамчи 11.5 ҳазор касай надоста дӯсто. 11.5 ҳазор надоста дӯсто. Чанд шуд аз радин? Чанд бурума? 8400 сомон. 8400 сомон. Надостода неки 8400. Хеле хуб. Ҳолаш хуб буда. Очи бачин шумо? Ин кия очи бача? Бохир дӯсто 24.5 ҳазор сомонӣ карсадан надоста дӯсто мона. Соҳибаш ки буд? Ҳа? О, Красноярск, бачаи ҳоҷи Амир Красноярск ҳам будагӣ буқаштун бозор овардам. Тахмин пул айна карса деде шумо? 24.5 кардан надода. 24.5. Буқи боша. 16 ҳазораш карса. Ассалому алайкум. Инор чанд кардам? 7000 бо савдо мешавад дӯстона дута. 7000 савдо мешавад. Чанд шуд вой маро хуҷана мебарад мебиёре? 12000? 12000 кардам дӯстона. Laponya lag'asini agar syom kuni. Go. Ҳамин майдача? 700 савдо. Чанд шуд буқачако? 10100 сомонӣ буқача дӯстонмона. Барои нигоҳдорӣ. نه خوبی من هم تصادف نکردم. چطوره تینجه؟ لغت تونس نه لغزم بودم. 7900 سوداش در میدون همین گاو لغزم. انا خنوجینی 8.5 هزار انا میگو دوستان چهار پیاستر. گاو خشرت. تلفن چنده؟ کسره بغوزه چی؟ 92 802 802 54 54 79 79 متر دوستان زنگ زنید خریدارش خنوجینی قصر برای نگهداری برای کشتن فرق نیست. یه آچه بچه نکن چند شد آچه بچه؟ 37000 سومونی است گاو آچه بچه بچهش ماده بچه شاخدار نه که آچهش به شاخ شیره چقدر؟ با 8 ماه بغوزن با 8 ماه بغوز بوده 31 گفتیدم؟ 37 از 37000 سومونی. Гови зоти зотиш чиз мегуд ина? Сементал дӯстон. Ой, Россия аз Краснодарум дига. Телефон чанда анқа занг зана? 858 65 50. 858 65 50 92 қати дӯстон метавонед занг занед. Бо дили соҳиби шояд арзонтар шояд карда тия. Очи баш чанд шуд? 12,000. 12,000 бо очи баш дӯстон. Ин чанд шуд хуноҷи? Ин дидам дамама. 8,500 сомон. 8,500 рубл дӯсто 106 сомону 50 дирам шудага. Шояд рубл бо боло рафтан гирад. Я намуд хурсандӣ. Ҳардуш чанд каран? Ҳардуш ҳабдани. Ҳардуш модана? Ҳардуш ғуножин ногирифта. Дута ғуножин 17,500 сомонӣ карсан. Якум шава на дуюмаш? Я шолаташ 8,000 ка трансфер ка. Яхдиш 8,000? О, трансфер. Телефон чанда? 798 91. Метавонед дӯсто занг занед дар ин рақам. Ин бухача я? Чанд шуд? 9,000 сомонӣ бухача. Моли ҳамин чӣ дорам ту? Чанд шуд бухач? 6200. 6200 به نه ها؟ یا 800؟ 6200 به دست. دستکون دور میره. چند شده که شیرمست؟ چند شد؟ 9000 سومونی کردم. ماشین شیرمست. سو 7800 сомонӣ сомона. Мода ая? Мода ая? Ғуножин сомона. Мана буқача худ кан фармон қурғона чанд шудӣ? 9700. 9700 сомонӣ сомона. Метавонед. Телефон чанд буд ака? Телефон чанд? 90 240 240 69 15 69 15 мегафон а? Дастон ях кардам. Ин гӯсолачаҳо чанд шуд? 4000 а? 4000 сомонӣ майдачо. Инаш я 6,5 ҳазор. Я 6,5 ҳазор. Телефон гӯед ахи? Телефон чанд? 718 94 95 92 қатъи дӯстон метавонед занг занед харидорӣ кунед. دور مثل بعدی بود. در دیدم تو کو. سرخه؟ سرخه. این مرزا این مرزای اکی ساله شانکاش کرد شمانش برده بله هنوز بعد برده خدا فرده نصیب چند شدیم؟ 63 6300 سومونی قماری شد 6300 سومونی. یه قشقاربرها چند شدن؟ السلام علیکم خوبه سازه تینجه سازه 67 هر سه 6700 سومونی کردن نداسو دارم. چند بر اومده که؟ 2000 2000 بر نداده داشت؟ نه شما چند شدم؟ دو تر 36 دو تر 5300. یه براچه مست چند شدن؟ همه نروارن چند چو کارن در یک دیگه؟ ایناش دو نیمی ها؟ ایناش سه ها 23 2003 دیگه ما اینا هر دوش خنوجی نه؟ بچه چند شدن؟ 13000 اندر یک دیگر دو بخشر 13000 سومونی. مولا شما؟ خدا خواهی اینا رو چندی کرده؟ 22 اندر یک دیگر همه نربرن 22 دانه 22 نرخ به کلی چیز یک خیلی اومده است زنش خریدارش در راه تلفن رو گویا زاره بیاد 933 18 80 میتونه دوستو زنگ زنی در این رقم خریداری کنید. همش نر بره مانا دارو پارو کردگی همش میتونه زنگ زنید خریداری کنید. ای قشقار چند کردیم؟ 4100 سوداش 4100 سومونی سوداش داره سومونی قشقار. انا هم تو داره اینه شما نکن حاجی دلشاد اینه شما چند شدن اینا؟ 33 بغوزن تلفن رو گویه 834 31 05 میتونید دوستان زنگ زنید خریدار همش بغوز مانه 33 این قشقار چند شه؟ شما میگیرید علی؟ چندش کردید؟ نرخ نقضش کردید. نرخ نقص استاد حقی باید دارم. گیرد دلشاد جان تد معلم یا آسایش کنن پول انگلر شمال تیان دید با دیگر استاد اما چهار نیمی گفتگیشون تد اکا نه 5000 نقد درست جوده بر اینکه 5000 باشه سلام علیکم. اینه شما چند شدن اینا؟ مودن همش؟ همش سولاخ بغوز دوستان سلوخه بغوز همش بغوز. چند تا؟ 20 سر سلوخه بغوز. تلفن گویا نرخش هم گویه چند که 901 73 901 73 این 92 قطعه 92 قطعه 901 73 سومتنید زنگ زنید خریداری کنید. چندشی گفتم با؟ در بازار 2500 کرسوده 2500 کرسوده بازار. خب زنگ زنید اگر با نرخ انیقشه توافق کرده خریداری میکنید. همه سالقه بغوز. اینا همش قشقاره. گله قشقار چند چرا؟ قشقارا چیزا کدوموشه که زور زوروش اینه نه 7000 7000 برای زوتا یا اینه 5000 35000 و دو تا چه تنگی 17000 کردم. و هر دیوی به هر دینه 17000 اینا برای زوت یا تلفن گویا چنده اون کس برای زوت 93 330 66 66 30. دوستا میتونید زنگ زنید برای کسی مولاتون برای زودگیری میتونید خریداری کنید. خوره همش به حال نه. نه شما نکنی برا بچه خولا اینا چند پول کردن؟ هر دوشا بغوز قسم اون زورم بغوز بغوز داره؟ اینا رو چند کردن اکا؟ 2,500 کردن. 2,500 سومونی کردن. 2,53 کردن. 2,55. قشقوره اینه شما؟ چندشه اینه با همه یه رد استادیان؟ اینه همه چالق 21 کردن با یک یک 4 چی 21 کردن. یک یک 4 چی 23 کردن اندر دیگر همش 21 کردن. ندادیان اکم تلفن رو گوید اکم 787 16 51 میتونید تو در میاد رقم زنگ بزنید خریداری کنید. همش یقه همه برا همه برا چه چطور داری خوبه؟ ها چقدر دست آورده کیس کرده؟ لیلکم یخ کرده گه خیش همی برا چندی شدن؟ سلام علیکم. من 4 تا 9000 کسا 22 نه. یک دو سه 4 تا نه. همه نه. این از ماده تغلی 1500 1500 تغلی. تلفن گویی 631 83 31. میتونه تو زنگ زن ده همه رقم همه قمول میوید که دستاتش نه. چه در کار باشه یافته میگه. نه دوستان در همین رفش اما سس بالا دست شما برکه دار بیا نیست که من در مال منسیه بوده. آره تو امروز من سس رو دارم. چند شده کایی؟ 22 2200 سومانی است. شغلی مورد است. یه اندر یک دیگر 47 هر یک تا چند کرد نه؟ پنجنی. پنجنی. یا شش بوده یا تاش باره بوده است. 5,5 هزار. شورا جان چند شدی؟ 2800 سوم. خیلی بود دوستا، برای شما از نرخ نوای مال بازار نورانشاه دیدن کردیم دوستا. ویدیو با شما پسند آید فکر اندیشه خوبی خود در زیر کامنت میگذارید. همونم بازار رو ادا کردیم. سلام علیکم. هوا کنجار چند شد؟ 5 سومون 4.5. نه 5 سومون 4.5 سومون. دوستو دستاپی داره؟ درنی بازار. تلفن چنده هم که زنگ زنه؟ 922 66 922 66 70 66 77. دوستو میتونه زنگ زنه خریداری کنه. من سیب مسجا خدا رو شکر اینجا سیب مسجا یکو چند شده؟ این 7 سومون. این 7 سومون. این سرخش چی؟ 5 سومون. این 4 سومون. این سیب بزوینی کجا باشه اکو؟ سیب مچهای کوهی قشلاق باستانی مجدی. ای برکی و مردم مجدی. من خیلی تربیت کردم برو وردم سیب. دهقانش خودم تمام. دهقانش خودت می. همون نگاه کنید نباشه. بچه مجدی کسی اکو میشناسه. دست سلامت باشم. این شب شما بوده دفعه بازار. ها. ایستادم در در ماشین تو بوده تخمین به هایتون گفتم. کیلاش چند شده اینا؟ این کیلاش 8 سومانی. من 8 سومانی کردم، ارزون کردم. بازار خیلی ارزون کردم. آوا ستکر بار کنید مرام. ستکر بار کنید. بازم بار کنید. خالی نکنید اکو بار کنید. من میگیرم. خب 8 سومانی. چند کیلو کردم؟ بکی بیار برکشه. این چند بر است اکو؟ 3100 سومون سودا شد. 30 سومش کنم تاقو. 24 سوم شد. 26 سوم. فرتت فرتت. بزه باش فرتت که اینو با مهمون شب نیم شب با خیز خوره. اصل چند شده؟ اصل 160 شد. 160 سومون؟ 3 کیلو ها. یک بانکه علی تاقو. 30 سومون شده؟ 30 سومونی. برکی اوید قول میگیرم شما همین کنجاره. این شما چند شده کنجاره؟ کنجاره رایون 4.60 کیلو. 4 سومون 60 درام. این برای مرغه؟ برای چوربا، برای گاو و مال، برای همه. چند شده این؟ کیلوش؟ کیلوش 2 سومون 80 درام. بوغلم ها؟ کنیستره چند سوم؟ کنیستره 300 سومون 20 کیلوگی. 20 کیلوگی 300 سومون. تلفن گپ زنی؟ 609 02 18. 609 02 18 میتونید دوستا زنگ زنید. رایان با دستاپ کشه دوستا. من دوستا ویدیو با شما پسند دارد فکر اندیشه خوبی خود در زیر کامنتار گذارید دوستا. باقی سربلند و خانه آباد باشید.